сафар раҷабови 84 сола тоби торикӣ надорад, аммо аз фурӯзон мондани шам то субҳ метарсад. мабодо шӯълаи шам ба палос афтода сабаби нохушие нашавад. дар деҳаи нончемаси ноҳияи восе дар як шабу рӯз 4 соат қувваи барқ медиҳанд. من اینا کسالی وازمین دارم ایراد شب رو وردن در کل تو روزا بیرون من اینا کشولک ها بغزولا رو میبرم میگردونم میارم گو وقت نه اونجا پیش پو میخریم گو وقتی چی خویم دوره نمید قدر 30,000 150 سومون دا خریدم. сафароваки ин ҳезумҳоро аз пули нафақаи шавҳараш барои зимистон харида буд, бо шурӯи лимити барқ ҳезумҳоро барои пухтани хӯрок сарф мекунад. дар аксар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб маҳдудияти қувваи барқро аз 10 то 4 соат кам карданд. зиёд хеле хаям 2 соат дар зимистон аловӣ набошад, зиндагӣ набошад, ба 2 соат мешавад. Намешавад ба 2 соат. успед намекунем об бигирем. Ой мо басоида успед намекунем об бигирем. Ой хурдани успед намекунем бигирем. соли гузашта мақомот эълон карданд ки дигар лимитро барои ҳамешагӣ лағв карданд. имсол аз моҳи сентябр дар аксар ноҳияҳо маҳдудияти интиқоли барқ ҷорӣ шуд. бар замми маҳдудият нархи барқ ҳам боло шуд. агар не ки набуданаш хубе ки мо зурмо намерасад дига ба қимати свет. агар вақтиш да 20 сум медодем ҳозир агар итари ягон истифода барем 50-60 сум да мехезад. барқи тоҷӣ гуфтааст ин лимит муваққатист. онҳо шабакаҳои барқиро таъмир доранд ва рӯзҳои наздик ба реҷаи қаблӣ бармегарданд.